салом ба шумо дӯстонам. умедворам ки хуб ҳастед. азизони дил, намедонам имрӯзҳо ба замони мо, ба забони мо чӣ шуда истодааст. намедонам мо худро кӣ мегирем, кӣ ҳисоб мекунем. ҳамин рӯз як кор доштем, ҳамроҳи дӯстам як ҷо рафтем. вақте ки роҳрав мерафтем, як инсон бо телефон суҳбат мекард бо ҳақорат. камтари дигар як инсон бо якдигар менишаст, ҷавон бо ҳақорат суҳбат мекард. азизон, намедонам давраҳои қадим чӣ гуна буданд, зиндагӣ накардам, намедонам ки инсонҳо чӣ гуна муносибат доштанд бо якдигар. ва имрӯз муносибати мо бо якдигар, бовар кунед, бисёр бисёр ба дараҷаи паст аст. чӣ лозим суханҳои қабеҳ, суханҳои бад. як қиссаро барои шумо мегӯям. як мард ба мор савол медиҳад. яъне як мард ба мор савол медиҳад, мегӯяд: эй мор, ту ин қадар бераҳм ҳастӣ? ин қадар бераҳм ҳастӣ ки ҳар чизе ки аз назад мебарояд заҳри худро мепошӣ? мор мегӯяд: на, хато мекунӣ. инсон мегӯяд: на, ман барои чӣ хато кунам? ту охир ҳар чизе ки аз назад мебарояд заҳр мепошӣ. мор дуруст аст ки ҳар чизе ки аз назадаш мебарояд заҳр мепошад. мор дар ҷавоб мегӯяд: шумо инсонҳо аз ман дида бераҳмтаред. ягон ҷо дидӣ ки мор ба мор заҳр пошида бошад? аммо ман имрӯз инсонҳоеро ки мебинам ҳар рӯз ба якдигар бо заҳри забони худ заҳр мепошанд. ҳолон ки шумо дил доред, дили пур аз меҳр доред, дили бараҳм доред ба гуфтан. танҳо ман ки дил надорам, ягон маротиба ба мор заҳр напошидаам. азизон, хулоса барорем аз ан ҳамин ки ақаллан мор бошем, ақаллан ба якдигар заҳр напошем. мо ҳама бандаи худованд ҳастем, ҳама баробар ҳастем. имрӯз шумо шояд пул доред, имрӯз шумо шояд мақом доред, имрӯз шумо обрӯ доред. ба як нафаре ки камтар аз шумо пасттар аст суханҳои қабеҳ мегӯед. ҳамчун мо дар давлати ғуломдорӣ зиндагӣ намекунем. ҳамчун ғулом истифода набаред ягон нафарро. як рӯз меравем ҳама як ҷо ва ҳама он ҷо як ҳастем. суханҳои хуб ҳама вақт ширин аст. суханҳои хуб ҳама вақт ба дил раҳм меорад. суханҳои хуб ба дил гармӣ меорад, меҳр меорад. суханҳои бад бошад, на, бадиро меорад ҳама вақт. валекин мо боз намедонам барои чӣ бошад ки боз ҳама вақт асбаи суханҳои бад ҳастем. азизон, сухани хуб гӯед ба якдигар, якдигарро эҳтиёт кунед, эҳтиром кунед. аз мо танҳо гуфтан аст ва ба канали мо Parviz Show Media пайваст шуданро, обуна шуданро фаромӯш накунед. бо мо бошед ва беҳтарин наворҳоро аз мо тамошо карда метавонед. то дидор.